در موج برنامه اطلاعاتی خبر. با سپارش پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مردم پاکستان کمک نوبتی بشردوستانه فرستاده شد. номинатсияи муштараки тоҷикистон кирмакпарварӣ ва истеҳсоли анъанавии абрешим барои бофандагӣ ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид шуд. созмони ҷаҳонии метеорология мегӯяд бо норасоии об дар оянда зиёда аз 5 миллиард нафар сокинони сайёра рӯбарӯ хоҳанд шуд. дар вилояти свердловск муҳоҷирони корӣ намерасанд. маълум шуд ки ҳавои моҳи декабр дар тоҷикистон чӣ гуна мешавад. бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мардуми ҷумҳурии исломии покистон ки дар натиҷаи офатҳои табиӣ селу обхезиҳои шадид моҳҳои охир хисороти зиёди ҷонию иқтисодӣ диданд кӯмаки навбатии башардӯстона фиристода шуд, хабар медиҳад Амид Ховар. вобаста ба бӯҳрони шадиди иқтисодию иҷтимоӣ, талафоти ҷонӣ, норасоии маводи ғизоӣ, вазъи мураккаби эпидемиологӣ ва афзоиши хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар байни зарардидагони офатҳои табиӣ дар ҷумҳурии исломии покистон бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фармоиши комиссияи давлатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҳолатҳои фавқулодда қабул гардида дар асоси он ба мардуми ҷумҳурии исломии покистон кӯмаки башардӯстона ҷудо карда шуд. кӯмаки башардӯстона аз маводи ғизоӣ, сӯзишворӣ, масолиҳи сохтмонӣ ва маводи зарурии санитарию шустушӯӣ аз ҷумла аз 300 тонна орд, 20 000 литр равғани растанӣ, 100 тонна гандуми истеъмолӣ, 100 тонна биринҷу макарон, 500 тонна оби нӯшокӣ, 1500 тонна ангиштсанг, 2000 тонна семент, 5000 дона шифер, 100 метри мукааб тахта ва беш аз 40 тонна собуни хоҷагӣ иборат буда маблағи 19 миллиону 200 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. тибқи дастури пешвои муаззами миллат сохторҳои дахлдори мамлакат барои то қаламрави ҷумҳурии исломии покистон расоидани кӯмаки ҷудогардидаи башардӯстона вазифадор карда шуданд. аз ҷониби тоҷикистон сертификати кӯмаки башардӯстона ба ҷумҳурии исломии покистон супорида шуд. номинатсияи муштараки тоҷикистон кирмакпарварӣ ва истеҳсоли анъанавии абрешим барои бофандагӣ ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид гардид, хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон. дар шаҳри Работи подшоҳии Марокаш дар иҷлоси 17-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО, номинатсияҳои мероси фарҳанги ғайримоддии кишварҳои аъзо ва номинатсияҳое ки ба талаботҳои конвенсия оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ҷавобгӯ ҳастанд, аз ҷониби кумитаи мазкур расман эълон шуданд. дар ин росто пешниҳоди номинатсияи муштараки тоҷикистон бо Афғонистон, Эрон, Озарбойҷон, Туркия, Туркманистон ва Ӯзбекистон аз рӯи 5 шарту талаботи дар конвенсия қайд шуда қабул гардид. ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид гардидани номинатсияи муштараки тоҷикистон кирмакпарварӣ ва истеҳсоли анъанавии абрешим барои бофандагӣ иқдоми муҳиме барои ҳифзу оммавигардонии мероси ниёгон, муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва фарҳанги ғанию қадимаи мардуми тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем ки иҷлоси 17-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО бо иштироки намояндагони кишварҳои аъзои ЮНЕСКО то санаи 3 декабр идома меёбад. инчунин зимни иҷлосия номинаҳои муштараки тоҷикистон ба монанди ҷашни меҳргон, ҳунари кашидадӯзӣ дар осиёи марказӣ, санъати сохт ва рубобнавозӣ ва анъанаи нақли латифаҳои Хоҷа Насриддин мавриди баррасӣ қарор хоҳанд гирифт. то соли 2050 беш аз 5 миллиард нафар сокинони замин ба ин ё он дараҷа ба норасоии об дучор хоҳанд ёфт. тавре Амид Ховар хабар медиҳад дар ин бора дар гузориши вазъи захираҳои обӣ дар ҷаҳон ки аз ҷониби созмони ҷаҳонии метеорологӣ нашр гардид гуфта шудааст. созмон гузориши аввалини худро дар ин мавзӯъ дар асоси натиҷаи таҳлили таъсири иқлим, тағйироти иҷтимоӣ ва муҳити зист ба манбаъҳои обии замин интишор кардааст. санад дар бораи ҳаҷми ҷаҳонии захираҳои
манбаъҳои оби тоза маълумот дода, инчунин мавқеи осибпазири криосфераи заминро яъне барф ва яхро нишон медиҳад. ҳоло 3,6 миллиард нафар бо мушкили норасоии дастрасӣ ба об дар муддати ҳадди ақал 1 моҳ дар сол рӯбарӯ ҳастанд. интизор меравад ки рақам то соли 2050 ба беш аз 5 миллиард афзоиш хоҳад ёфт. дар африқо сатҳи об дар дарёҳои Нигер, Волта, Нил ва Конго дар соли 2021 ба таври назаррас камтар аз меъёр буд. дар баъзе минтақаҳои Россия ва Осиёи марказӣ низ ин чиз мушоҳида шудааст. дар маҷмӯъ дар гузориш гуфта мешавад ки тамоюлҳои манфӣ аз тамоюлҳои мусбат қавитар хоҳанд гашт, яъне таъмини оби зеризаминӣ тадриҷан коҳиш меёбад. хуруҷи оммавии муҳоҷирони корӣ боиси фурӯпошии бозори кори Свердлов шуд, хабар медиҳад ура.ру. дар пасманзари рафтани хориҷиён аз кишварҳои ҳамсоя дар бозори меҳнати вилояти Свердловск афзоиши якбораи шумораи ҷойҳои кори холӣ дар баъзе самтҳои касбӣ ба қайд гирифта шуд. ҳамин тариқ тибқи тадқиқоти хадамоти ҷустуҷӯи кор Headhunter дар бахши хидматрасонӣ пешниҳодҳои бештар вуҷуд доранд. агар дар бораи соҳаҳои корхонаҳое ки аксаран муҳоҷирони меҳнатиро ба кор мегиранд сухан ронем, метавон гуфт ки дар бахши хоҷагии манзилию коммуналӣ нисбат ба аввали сол шумораи ҷойҳои кори 24% зиёд шудааст, мегӯяд манбаъ. дар бобати саноати хӯроки умумӣ ва меҳмоннавозӣ бошад, афзоиши он боз ҳам баландтар аст, тақрибан 28%. қобили зикр аст ки аз рӯи натиҷаҳои моҳҳои январ-августи соли равон тарки оммавии муҳоҷирон аз минтақа ба қайд гирифта шудааст. шумораи онҳое ки аз минтақа хориҷ шуданд аз шумораи воридшудагон беш аз 4,2 ҳазор нафар зиёд аст. илова бар ин, шумораи муҳоҷирони воридшуда ба минтақа низ 6,1 ҳазор нафар коҳиш ёфтааст. моҳи декабр дар ҷумҳурии Тоҷикистон поёнравии ҳарорат дар назар аст, ҳарчанд миқдори боришот аз меъёр зиёд намешавад, хабар медиҳад Оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар. бинобар иттилои манбаъ, дар шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он аввали моҳи декабр боришот сурат мегирад. дар аксар ноҳияҳо бориши барфу борон шиддат мегирад. дамои ҳаво рӯзона то 15 ва шабона то 6 дараҷа гарм мешавад. ҳаво дар ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баъзан 1 дараҷа поёнтар аз меъёри иқлимӣ пастар шуда то 6 дараҷа хунук мешавад. ҳамчунин вазиши шамол дар баъзе ноҳияҳо дар як сония ба 13-18 метр хоҳад расид. дар вилояти Хатлон ҳарорат 4-5 дараҷа гармиро ташкил медиҳад. дар 10 рӯзаи аввали моҳ ҳарорат дар водиҳо рӯзона то 9-14 дараҷа ва дар баъзе ноҳияҳои ҷанубӣ то 12-17 дараҷа гарм мешавад. миқдори боришот аз меъёр паст пешбинӣ шуда, шиддатёбии вазиши шамол аз самти ғарб бо суръати то 17-22 метр дар як сония дар назар аст. дар вилояти Суғд ҳарорати миёнаи моҳонаи ҳавои атмосферӣ дар ҳудуди меъёр дар баъзе ноҳияҳо аз меъёри иқлимӣ 1 дараҷа паст пешгоҳӣ мешавад. дар 10 рӯзи аввали моҳ ҳарорат дар водиҳо рӯзона 1-6 дараҷа гарм ва шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм мешавад. дар 10 рӯзаи дуюм ва сеюми моҳ пасшавии ҳарорати ҳаво пешгоҳӣ карда мешавад. аз ҷумла мувофиқи иттилои пешгоҳии обу ҳавошиносон, имрӯз дар шаҳри Панҷакент ҳавои абрнок пешгоҳӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво 2-4 дараҷа гарм мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.